Бухтар пойтахти иқтисодӣ ва саноатии вилояти Хатлон, яке аз шаҳрҳои босуръат тараққӣ мекардаи Тоҷикистон аст. номи кӯҳнаи ин шаҳр Қурғонтепа бо таърихи пурарзиши он алоқаманд аст, аммо ҳоло Бухтар ба унвони як маркази муҳими савдо, нақлиёт ва саноати кишвар шинохта мешавад. дар ин ҷо корхонаву заводи бузурги пахта, кимиё ва таҳияи маҳсулоти гуногун фаъолият дорад. Бухтар бо мавқеи ҷуғрофии муфидаш яке аз қуллаҳои асосии иқтисодӣ барои ҳамкориҳо ба шумор меравад. аз нигоҳи инфрасохтор шаҳр бо сохтмони муассисаи нави тиббӣ, маорифӣ ва фарҳангӣ инкишоф ёфтааст. ин шаҳри коргарӣ ва муосир ки барои ояндаи худи кишвар нақши муҳим мебозад ва ба ояндаи кишвар назар дорад. имрӯз ман ба хонаи акаи Садриддин омадам, то ки оши палав ҳамроҳ тайёр кунем. барои тайёр кардани ош аввал аз чӣ сар мекунем? барои тайёр кардани ош аввал аз гӯшт сар мекунем. гӯшта намак кардам пас реза мекунем. гӯшта барои чӣ намак карда мемонад? намак хӯрада бо лаззаттар шавад. гӯштчи калон реза мекунем. пиёза реза карда шудем. сабзи тайёр, оша ҳозир сар мекунем. Бухтар ба оша нағз мебинам. Мебинам ки соф кем ин фарқаш ҳаст ин оши исфара хуҷанд. ҳама оши худаш ани худаш. ин худата ё гифтаги ё худам ҳеҷ кас ёддодагӣ не. маъракаҳо ин хеш табордан халак ягон чиз шавад мерид ош мекунед? мекунам, мекардам. ҳозир камтар мазза гурехт, баъд бас кардам ошпазия. чанд заказа отмедид кардам. заказ ба мерафти шумо? бале. 100 кило, 150 кило. инкас средне фақат 50-60 кило. барои ошнавар? ошнаҳор, бале. як кило примерно чанд қадар шумо равған меандозед? 1 кило ба 300 грамм равған меандозем. бисмилла. асфид гӯшта меандозем. гӯшта мана сурх кардем. нун мегирем. баъд пиёза мепартоем. пиёз то сурх шуда наша боз аралаш карда местем ки як хел сурх шавад. ман бисёр шавқ доштам, тамошо мекардам. ман вақт хурди ба биринҷа ки тар кардем, баъд камтар хел мешакем тоза шавад. пиёз сурх шуд, акнун сабзия мепартоем. сабзия ки партофтем, намак мезанем. сабзи ки бирён шуд, гӯшта мепартоем. гӯшта тагаш мемонем. гӯшт ҳама вақт тагба бояд бошад.
Bakın go'shtdagi andoqdim. Oba merizim. Hamı oba çıkamıyor da şunu ifade etti. Çıkan noktan dakor çıkardı. Oba Çan kadar oba nokta mümkün. 1 kilo 1 litr. 1 kilo yerletir. Bale. Oba kerakdim. Xo'p. Bak narxotam yapaqdim. Narxota ki fark tuttum. Bak. Qaraqurt megun. Bu sıfatı barbari. Mana bak zira. O zirvak karşılığına yok adam isteyim. Çan minut boya zirvak düşer? Ha 20 minut. 20 minut mu düşer? Bak birinci şuşta yanındayım. Badi birinci kayan doktum. Bu olmayan da o zaman? Agar oba xo'rab birinchi meandozim, ne boshadi ne? Hakunun birinchi meandozim. Baba balan mekunum ki birinchi testlar qazadi. Olaymış arada. Muloyim shavat. Yakunim bol osh puxtagim 35 sol pesh. Ne biz 25 sol avda. Ana 22 kilo birinchi puxtagim man yakum bor. Yakumin bor o'sha sarkadan и yak bora 22 kilo. Yak bora 22 kiloya andoqdan birinchi. Danasdan yagon ustod bu yagon Ne? kasaki. Hech ki. Shuma az kujodi deb bildingki 22 kilo o'sha yak bora tayyor qiladi. Ya az oshqozoy ko'na nigokara yo'q bitagina. Maxsus banazi yagon qas shogird raftagi ne xuddan Ha, bale. Shogird ne istedim. Birinchi ki oba kashid tayyor nashud narasid kam taridiga ob merizim. Pesh az dam do'xtan xomdam megun 5 minut dam mekunam, shuda yak aralash mekunam, ana bad dam andoqda memonam. Mesni birinchi. Mesni xudamo. Mesni xudamo chiqan. Avlasnoyda mana men viloyatda. Voy ajoyib bo'ldi voy. Birinchi xatlaniyasda. Ha. Birinchi kolxozo bu jiliku. Pesh az dam do'xtan yak shkovkada meburoyim, mag'zi birinchi. برای چی همه طرف شکاف میکنن؟ Ammo havri bug'i zirbak birinchi pazondanishlar ko'r to oxira kun. In oxiron va din mahkam mekunam, dam mekunam memonam. Tamam. چند minut دام میکنن؟ 20 minut dam mekunam. Do'xtan kamtar zira mezanim bor برای birinchi. Hamma shkofyoya mahkam mekunam. اکنون 20 دقیقه Dam mekhara. Oshamo tayyor shud. Akun o'sha mekushoyim. Oshimo tayyor bardoshtdim.
با مزه بهترین. بهاد با مزه. دستتون درد نمی‌نه دکه جان.